Ассалому алейкум бардаро, подписчикои YouTube канали Топ Мошино ва касасозин хубен зинда ва сарбаланд бошед. Бардаро чӣ хеле ки дина дар навори вирӯза дем дар ноҳияи Восеб дем. Ирӯз дар мошинбозори шаҳри Хидмонем бардаро, яъне шаҳри Душанбе бардаро. Ирӯз шанбе мошино русиқа кам дурмадаге, пага якшанбе бо мошин бисёртар медояне ки ман старатсия кардем. Ирӯз нархи наво гарени қимата старатсия кардем бардаро. Мошини арзон ва арзанда мондагем. Бидурем видеоро то охира тамошо кунед, нагзаронда бардаро. Хулас бардаро, чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо сар бозӣ бурнок рафтеста. Рӯзи 23 октябр соатҳои 8 ба вақти Москва даи шаби химон финали бозӣ канали мо шумо мешавад бардаро. Бидурен ҳеҷ не просто обши чипта 1200 донаи ромнаш мондаги бисёр мондаги нет. Як донаи ё ки 10 донаи бихарем партен куфигаво пагаи дига да мозира ба шоҳидӣ хитоб мегзарем. Байни наворда насибша рекламачаи хуна мебинем, тамошо кунед. Ҳаматонда омад, зинда ва сарбаланд бошед. Рафтем навори мошинбозора тамошо. Бардаро боз як опел хечбеки навбати свети вишнови бардаро. Танировка ҳуҷҷат утили чанд қа яка танировкаш? 6 моҳ танировка дошта, 6 моҳи дига ҳуҷҷат утилизатсияш кардаги тайёр. Марамад як иди чарх мезанем бардаро, танашша краска талме, 4 диска калпак, як дила хела баънакои навқати. Марамад ҳолати тараф. Марамад ҳолати тараф. Як ҳолати салоншо мебинем бардаро. Салонш тозак нек чашкоша уй накадем, надидем бардаро, саросима шидем камтар. Марамад атсекои қафош. Чашкош неки уман варид надоштай бардаро. Марамад ҳолати салон. Хулас қайна ҷоёшон аз ҳисоби сигналҷиқира медара бардаро. ира аҳамият натен арзона 250 сум зборша мегире мепартем мезане 100% қай салон палон тозак тайёрай. Ина сахт мепушимш чӣ мегӯй ина? Чӣ мегӯй? Бия уйку капоча. Даркоша капоча сахт мешапну чӣ мегӯй? Ягон гап дорӣ? Марамад ҳолати фартуки пеш. Хулас бардаро фартуки заводскои хичахе камтара қат хурдаги неки страшни нест стойкои ланҷироно ҷош дай бардаро чашко кафидаги варид нест. Нарх боша бардаро 38000 сомон боз муомила меша. Рақамо табгу биё ҷай 907 06 61 66 марамад рақамо зер намудай занг занед лайкора ба хотирам братчика бизанем бардаро. Бардаро боз як опел седанчаи навбати свети вишнои дискачои размери 15 шапалоқ. Нархи дастрас бардаро солна ҳуҷҷат утил дорам. Марамад як иди чарх мезанем. Наачашин адаф. Наачашин солон. Марамад ҳолати тараф. Марамад як ҳолати атсекои қафош мебинем. Марамад атсекои қафош не кузуш тоза буда бардаро. Чашкои параха ба филм кафидаги нест ё кадагиан ки парош кафидаги кадагиан ша. Марамад ҳолати тараф. Марамад ҳолати салон, салон тигр салон дай бардаро, потолоки подсвети чолиш. Марамад ҳолати афшикои пеш, коробка механик, кондитсионер, магнитофони оригинали дошта. Бе капо чой кака. Хулас бардаро лайкро бизане чанд ха лайко зиёд мешам ки дастгири обрӯи хитонай бардаро бо он қасаратса мекунем мошини нархои дастас арзон арзанда партем. Хулас бардаро хай фартуки пеш задаги дора надора не дора мақсад страшни нестай. Марамад чашкои пеш. Ин мошин сафед будаги ай? Ҳо? Сирхай тоза сирхай. Нарх боша бардаро чанд сомонем ака? Ягон 35000 сомонем ака. 35000 сомон боз муомила мешавад. Рақамо табуг ака 004 22 41 41 марамад рақамо зери намудай занг занед алоқа дабурем. Бардаро боз як опел седанчаи тозаи зуртон ёфтум. Нархи дастрас бардаро биёед ай пеш бо савдо кунед харидорӣ карда равем. Бардаро солна ҳуҷҷат дора, утилизатсиярам дора. Дискачои размери 15 шапалоқ бардаро, танашша краска талаб нест, свечам зур бардаро. Марамад як иде чарх мезанем бардаро. Марамад ҳолати қафош. Неки на самом деле бардаро кузов дошта ин мошин. Нигоҳ кунед бардаро атсекои қафора бинем. Кузов тоза, тома чия нигоҳ кунед кафидаги, пусидаги надора.
панелҳои кузов пачка. Ҳамин значит ман кутмошинеро таъриф кардам бародаро, бидонем ки ҳамин мошини тоза значит баъд дили пур бинед. ҳамин мисол мо мақсад мошини фаҳмем чиз фаҳмем ҳар чиза мо таърифам намекунем, тавсияам додан наметавонем. Чизе ҳаст ҳар ҳамаша ходи сайло гап мезанем. Маромад ҳолати салонаш тоза бародаро, потолокшам тоза, мошини умуман дарна берина кор надорам. дар пешам бо электропакет регировка боковой доштаи, коробка боша механик. Чӣ шака? Боковой ҳама хеле қач мешава, регировка мешава. Ё капо чой кака. Маромад як ҳолат моторшам мебинем бародаро. Мошин хай ситқан тоза. Биёин ай пеш муомила кунем, савдо кунем, харидорӣ карда бирем. Маромад ҳолати фартуки пеш, пломбои пеша ден то печатои заводской ҳама чизо ҷӯшда чашко варид нест. Мотор 1.6 модули бародаро. Нарх боша нархи дастрас 40000 сомон боз муомила, 41000 сомон боз муомила мешава. Рақамота бугака 91 11 386 11 386 маромад рақамо зери навда занзани алоқа дабре. Бародаро боз як Opel бечкачаи навбати 1 солиров навҷад 1 солиров на танировка нархи дастрас. Нархи дастрас кадом мисбет кад о шава бародаро. Маромад фаракои нав краскачо бе сарапина танаша краскаталне ҷош камтар танкарак. Маромад як гиди чарх мезанем бародаро. Маромад отсекои қафош бад нест, кунуш нозада будай бародаро. Маромад ҳолати обшивко. Потолоки аликантара. Бия капо чойка. Маромад ҳолати салон. Ду тарафа мултирул, коробкаш механик, дар пеш электропакет бародаро. Нархи дастаса кадом испет кад оша. Срочниё. Ака гарени қимати бадуш гуфтеста буд старат сакадем гаварич кадем мошина нархи дастрас ва арзон мондест. Бия уйк. Бачаҳои падвари подписчикор арзон мешавад. Ба хотири подписчикор. Маромад ҳолати чашкои пеш варид нест. Маромад ҳолати фартуки пешам нозада. Нарх боша бардаро 45000 сомон боз муомила мешавад. Кадом испет кина ошава. Биё оғи рақамота бугу баъд бра. Биё рақамота бугу баъд бра. Чӣ хали? 260 64 маромад рақамо зери навда занзани алоқа дабрен 45000 сомон боз муомила мешавад. Ассалому алайкум мардуми YouTube канали Топ Мошино, ҳама каса созен хубен, зинда ва сарбаланд бошен. Ман ҳазор раҳмати калонтон мегӯям барои дастгирии беҳтарини шумо. Ба дастгирии шумо насиб боша рӯзи 23 октябр соатҳои 8 ба вақти Москва 10 шаби хидмон бардаро насиб боша финали нами шоҳҷоизаҳои шумо меша. Ҳамаи намиҳо шуморо интизорам бардаро. бе ниҳоят осон ай бисёри бардаро чипта харидорӣ кардагӣ нестанд. Чӣ хел харид мекунанд бардаро? Шогирд нигоҳ ки пеш нишонте шоҳҷоизаро нишонте 556 кунем бардаро, просто эҷа ҷамъ кунем 556 320 салом бинависен, чектон апартен, шумо автоматик иштирокчии бозии мо мешед. Дар ин бозии мо 3 та шоҳҷоиза ва 100 таи дигар конвертҳои пулӣ. Кадоме бардаро 10 дона чипта харидорӣ мекунад, фарқ надора. 10 донага чипташ нами шоҳҷоизаи мара мисечкачаи абёнира зад агар як iPhone 16 Pro Max дига айсоби канали ма дар шумо туҳфа мешавад. Дар бораи мошино як маълумотро метавон бардаро илтимос нагзаронед, бо диққат тамошо кунед. Mercedes сечка комплектация элеганс лабаҳои антиблик. ин состояние ки шумо дидесен хеле бақай пеши бозор амаено. Хто медоне ки чӣ хеле мошинои бақа мемонам. Комплектация элеганс, 4 дараш электропакет, задни шторка, обогрев сидени, комплектация бақагиша бардар, дворникои пеша бинен, дискачои 210 кузов, 4 дискабалон пачка, солона ҳуҷҷат дора, утилизация дора. Дига чид мефора ба 45 см представить ки нера. Дуюм шоҳҷоизаи мо Opel хетчбек бардаро. хетчбеки бақаги ҳами биё мошин агар чашкош варид кардагӣ бошад дар ҷои ҳамин матра 50000 сомон пулат метавон бардаро. Ба кадом хотир састани мошинам падарка нестай, кузуфиш девонай бада 4 чашкаш пачка пеш қафош нозада, салон хай клёнка печ, дарои пеш электропакет, гап хавар. Ишам ҳуҷҷати солона утилизацияш қати. Инаи хай советский ки медонем бардорира барои балечикои советский мондагим ки хундарҷӯшам барои ҳаваё. Иш боша и гарени бача и бақаша бигем ҳамин ҳот чай бигем ҳамия. Нигоҳ ки размери дискош хитон медонем бардоро нами размери 16 5000 сомон кам нестай. Размери 16 дискои торс қати пачка хидм задагиём.
лабаҳои хай кабучаи заводскоиш задагем бардор ба кавоёи приёраш то прибори электронӣ системаи музикаш таи 10 000 сомон қариб ё 9 ё 10 000 сомон дашидагия бардаро полни сеслоя губкава чумализатсия ба 45 сомон шумо метонед нахели шоҳоҷоизоро айма бурд кунед. Хулас медонем ҳама каса я дастгирӣ мекунем чанқа дастгирӣ ё зиёд мешавад ҳамқа хуба баъд бисёри бардаро ки чанқа мало мегира шумо безор кардем дар байни ҳамин рекламотон ҳамира мемонед бардар худеда маъқул набошем будро отписатсия ки кадоме ки наомадай хиш омадай маранги акай худумворӣ ҳурматш мекунем ба ҳамин хотир кадоме подписатсия кардаги нестем будро подписатсия кунед зангулачаи канал давсемонед нехел лайк шапака лайк борониш кунед ҳаматонда омад насиб боша рӯзи 23 октябр ҳамата жида дорум. Бардаро Мерседес 110 кузов бардаро таъинровка ҳуҷҷато шанхай 9 моҳ ҳуҷҷат дора 9 моҳ таъинровка ка сош боша бардаро 1996 сол бардаро маромади волайтара мошин берна ман кор надора хай як галагени тараф неста хай харида не проблема дискачой престиж хати маромади як иде чак мезанем харидоро бошен алоқа да броин бардаро хай як 110 кузов чашка пашко шона мекафаё ки тағоро шона мепуса ки нишонтаин кузуфо чун камтар тоза мешаванд марама дар қафо электропакет мебел салон бардаро потолок тоза баъд нест мошин дар на берна кор надорам полни дарам берен объёми кардаги де тарафа мултирул коробка механик 4 дар электро климат контролш бидай бу ё кампо чое ки чима тор дораи объём мотор ду бардаро ди объёми задагӣ бидаян нархи дастрас не ки маромат ҳолати фартуки пеш хулас нарх боша бардаро 48000 ака 48000 сомон боз конкретна муомила мешава рақаму табугу ака 907 07 21 03 маромат рақаму зер нода занзан алоқа да бурем бардаро боз як Lexus RX 400 гибрид бачаҳо бениҳоят хоҳиш кардан илтимос сахт кардан ки бозор рафти абизат инатаин марҳамат бардаро сборкаи Европаи мошин гарени сахт тоза бо нархшам нархи дастрасай бардаро амива телфар бардаро 2008 сол таъинровка ҳуҷҷатош чанд моҳай намедони худа таъинровка ҳуҷҷатош чанд хай оз медон 1 2 3 1 6 7 моҳи дига ҳуҷҷат таъинровка дошта марамат олай тараф танаша краска талаб не дискачои заводской ранги стили гибриди 400 марамат олай тараф жена моли тоза ки аст мардум часпиде станаш марамат як идеш чорведе мешаванд ё ака дар қафо электропакет марамат ҳолати салон тоза 4 дар электро блокировка дар памят сидени анас каменковар тараф лифт де тарафа мултирул рул лифт монитор калом дай бо бардоро коробкаш автомат обогрев сидени дошта скаменкачош мотор патор ҳама гап хабар гуфти гапо гарин тоза хушуди диҷудаи троси яки састани зур дай мошина марамат ҳолати фартуки пеш бардоро пешуш нозада марамат 400 гибрид яка гибридҳо чореде мешаванд дуведе намешаванд хулас нарх боша бардоро 139000 сомон боз муомила мешава рақамош 990 78 чихелеаю 909 07 86 86 бидаён 909 07 86 86 марама рақамо зер намодаи занзан алоқа дорем лайкора фаромӯш накунед.